инъикоси масоили ҳассоси гендерӣ ва тадбирҳои пешгирӣ аз ҳолатҳои зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ дар васоити ахбори умма бо журналистони шаҳри Душанбе таҳлил гардид. Иштирокчиён журналистони расонаҳои пойтахт ва ҷумҳурӣ аз таҷрибаҳои кори худ ва мушкилиҳои инъикоси ин мавзӯъ гуфтанд ва аз тренерон маслиҳат гирифтанд. Бо баробари пешравӣ дар ин самт рӯзноманигорон ба муаммоҳои гуногун дучор мешаванд. Семинари мазкур ба иштирокдорон имконият дод то кор бо сарчашмаву манбаъҳои расмӣ, роҳҳои инъикос, далелсанҷӣ, амалҳои иҷозатшуда ва мамнӯъ дар журналистика ва меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистонро омӯзанду вазифаи худро дар дораи меъёрҳои ахлоқии касбии журналистӣ иҷро намоянд. мушкилот хеле зиёд аст. Масалан, агар мо ба ҳайси як мушкилоти гендерӣ бигирем зӯроварию хушунати хонаводагиро, албатта инҷо мухталиф ҳастанд. Масалан, қолабҳои шахшуда ҳастанд, менталитети мо ҳаст, масалан дигар монеаҳое ҳастанд, ки барои омода кардани маводи мукаммал садди роҳ мешаванд. Ва албатта ба фикри ман шахсан як фурсат лозим аст, ки то тавон мо ин монеаҳоро аз байн бибарем. Ин кори якрӯза нест, албатта солҳо лозим мешавад, ки мо ин монеаҳоро аз байн бардорем ва тавонем, ки хеле роҳату осон бо ҳамон гирифторони хушунат ва ё зӯроварӣ суҳбат дошта бошем. Санаҳои 9 ва 10 декабр дар шаҳри Душанбе барои журналистон ва блогерон семинари омӯзишӣ баргузор гардид. Дар он мавзӯи инъикоси масъалаҳои гендерӣ дар васоити ахбори умма ба иштирокдорон омӯзонида шуд. Тренерон Марьям Давлатова ва Ҷовед Муқим ва 15 нафар журналистон ва блогерон дар давоми 2 рӯз дарс гузаштанд. То ҳамин рӯз масалан ман мефаҳмидам, ки мавзӯи гендер фақат вобаста ба занҳо аст. Яъне мо аз ҳуқуқи занҳо ҳимоят мекунем. Вақте мо гендер мегӯем, ба пеши назарам меомад, ки ин вобаста ба занҳо аст. Имрӯз ман дар ҷараёни тренинг фаҳмидам, ки гендер на фақат вобаста ба занҳо не. Гендер яъне ба фаҳмиши ман, ки имрӯз дар давоми тренинг барои худам пайдо кардаму фаҳмидам, гендер яъне ин ҳимояи ҳуқуқи як гурӯҳ, ки аз ҳуқуқи худ ҳимоят карда наметавонанд. Ин гендер аст. зӯроварӣ дар оила аз падидаҳоест, ки сол то сол бештар доман паҳн мекунад ва ҳоло ҷомеаи ҷаҳонӣ онро чун масъалаи доғи рӯз эътироф намудааст. То ин дам санадҳои зиёди байналмилалӣ оид ба ин масъала қабул шудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон низ дори ба ин масъала санадҳои зиёдеро ба тасвиб расонидааст. Охирин қонуне, ки дар ин маврид қабул шуд, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила мебошад. воқеан маълумотҳои хеле зиёд буд, вале ба хотири оне ки мо хоҳем дар ин масъала маълумоти бештар гирем ва як рӯзноманигори хуби инъикоскунандаи масъалаи хушунат ва зӯроварӣ бошад, пешгирӣ аз ин бошад, фикр мекунам силсилаи чорабиниҳо бояд буд ва самтӣ соҳавӣ. Масалан, як рӯзноманигор хуб як маротиба биёяд, дар дигар рӯз дигар рӯзноманигор бошад, ин рӯзноманигорро ба фаромӯшӣ равад. ман фикр мекунам дар ин сурат наметавонем мо ҳамин рӯзноманигорое, ки махсусан дар робита ба хушунату зӯроварӣ менависанд, омода кунем. Ба ин хотир як гурӯҳи рӯзноманигорон ва онҳо пайваста дар ҳамин гуна семинарҳо, ҳамин гуна мавзӯъҳо ширкат дошта бошад ва баъдан маводҳои онҳо касбӣ ва ба нафъи ҷомеа мебарояд. лоиҳа аз ҷониби барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва дар доираи Ташаббуси Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Ташаббуси Нури Рӯшноӣ як шарики глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Милали Муттаҳид мебошад ва мақсади асосии ин ташаббус аз байн бурдани ҳамаи шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтарон то соли 2030 аст. Масалан, вақте ки мо ягон қаҳрамон меёбем, бисёр вақт ба он мушкиле дучор мешавем, ки яктарафа баҳо дода мешавад, чунки худи зан масалан дар бораи ҳамон мавзӯъ суҳбат мекард, ки мо аз шавҳараш, аз ҳамон аз агрессор наметонем маълумоти лозимаро дастрас кунем. ва имрӯз ба мо мутахассисон бисёр ба як забони фаҳмо, ба як мисол бо далелҳо ҳаминҳоро фаҳмонидан, ки чӣ тавр мо метавонем бо кадом усулҳо бояд кор кунему аз ин иттилои лозимаро ба даст орем.
ташкилоти ҷамъияти ассотсиатсияи зан ва ҷомеа дар ҳамкорӣ бо иттифоқи журналистони тоҷикистон ва ширкати телевизион ва радиои симои мустақили якум дар консорсиум ин лоиҳаро татбиқ намуда истоданд. Ин пас аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Исфара аллакай тренинги сеюм аст ки барои журналистону блогерон гузаронида шуда истодааст. Журналистон дар давоми 2 рӯз донишҳои худро дар соҳаи гендер зиёд намуда дар оянда барои беҳтар намудани кори эҷодии худ истифода мекунанд. гузориши Насибҷон Абоев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар аз шаҳри Душанбе.